ассалому алайкум дӯстон, мардам, тамошобинони муҳтарам, подписчикои канали Саудо ТВ. Имрӯз 22 феврали 2026 сол мо дар ноҳияи Вахш қарор дорем. Ноҳияи Вахш нигоҳ кунед. Деҳа беҳад деҳаи ободай, деҳа бо об, бо свет таъминай, бо мактаби замонавӣ, бо масҷид ва бо медпункти замонавӣ таъминай. Дӯстон азиз, нигоҳ кунед. Ҳамаша нишонтон метавонам. Мактаби замонавӣ дорам. چقدر که دیدستین خب متپون کم داره دوستان عزیز. همی محله‌ای که ما نوار کرده سیم خانه را دوستان ده همه آب داره. همی زمین وقتی که یک 6 یا 5 متر مثال میکنن آب میبره بچه عزیز. خلاصا مردم همه آب استفاده کرده است دوستان عزیز. خب ناحیه وخش جماعت وحدت دهه استقلال 7 این دوستان در چیسلای 22 فеврал. انا همین خانه ما دوستان عزیز، خانه ساختمانی یعنی که 80% ناپورا بچه عزیز. انا همینجا این همین خانه باید سودا شود. نرخ بهترینه بچه عزیز، نرخ بهترین. خیلی سودا میکنن سوم در کورای کدوم میتونه که در کورای زنگ بزنن بگیرنش. اینجا دوستان خب راه کلونای همیتا پریما میتونین ببرین برین طرفی رایون. общей масоати 10 сотих замина ташкил метиҳад. 10 сотих замин дорад дӯстон азиз. Ана иҷа дӯстон нигоҳ кунед ака. 4 дар хона, калидор, баня. Ака шифирашам харидагӣ ака? Шифирам дора харидагӣ? Тахта ва рейка дора? дӯстон азиз 30% тахтаҳо харид кардагӣ тайёр бача азиз. хоб ҷада пештар зиндагӣ кадан. уҷада ду хонаву калидорай баракай. ҷада анҷумхона ва фикрмова анҷумхона. ҷада бо ғишто чанд қадар дига ғишт аст падарка. уҷа ҳоҷатхона дӯстон. общий масоати заминшон 10 сотиха ташкил метиҳад. 10 сотих замина ташкил метиҳад. ҳами кадом метонда ки дар курай пака нархи арзон мондан. хай деҳа бо об, бо свет, бо мактаб, бо масҷид, бо медпункти замонавӣ таъмин кардагӣ дӯстон азиз. ҳарчанд ки соҳиби хона ки нестай. ина дӯстон сохтмон ки нопурра буд пака дара маҳкам кардам ба хишт. ба хишт маҳкам кардаган. ҳаминҷа дӯстон азиз общий 4 дар хона ҳай. 4 хона, калидору баня дар дохилиш. ина масоҳат, инами ҳолат бародар азиз. шояд маъқултон шава. иншоалло кадом метавон ки гирифтани ҳастен айнуми канали Саудо ТВ занг бизанед. иншоалло бо арзонтон мекунам. ина дӯстон ин тараф забор, ин тараф маҳкам кардагӣ. ҷада чӣ боша анҷумхонаи бурхонаи чи дар инҷа хонаҳои барак дӯстон азиз. ҷада хонаҳои барак кардагиан. ина дӯстон ака сабаби савдошавии ҳамин хона дӯстон мега ки тарафи Калхозобод бояд у тараф кучида бурем. аҷа дар кор нест савдош мекунем. ина дӯстон граница сетка кашидагай. природаи зӯрай бача азиз. бода ҳавош тозаҳай. хай медонем ки ҳамин территорияи ноҳияи Вахш гароини ободай. ҳама тарафа нарх наву арзонӣ. ҳама тарафа зӯр дӯстон азиз. иҷада бо ҳоҷатхона. иҷадам ҳоҷатхона ва фикр. яки уҷаш ягон тапакхонаи алоқхонаи хуб. хулоса бародарои гиромӣ кадометон харидорен аз уми канали мо занг бизанед. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экрантон буромадагиай. далтиши маълумот шад занг зада мегирен. баъдан ин тараф рақамҳои маҳай барои қабули реклама хона, замин, квартира чизе ки боша омада навор мекунем ёки роӣ кунем суратоша видеоша. хулоса реклама карда фурӯшта мегузорем. нархи хона дӯстон азиз 10 сотих замин, ҳуҷҷатош ҳамаш қонуну қоидааш қатъияй. об дора, свет дора, мактаб, масҷид, медпункт ҳамаш ҳастай. 150,000 сомонӣ. нархи хона дӯстон 150,000 сомон. иншоалло бо азуми канали мо ки занг занед арзонтон мекунам бача азиз. адрес як бор дига ноҳияи Вахш, ҷамоати ваҳдат, деҳаи истиқлоли 7 да қарор дора бача азиз. ин тарафа нишон медиҳем шумода. хоб ина дӯстони гиромӣ ина
вақте ки дӯстони азиз ҳамон тамере мегардем, мактаб мешава. Мактаб, масҷид ҳамаш ҳастаи хулоса дӯстони азиз. аз умоди канали мо занг бизанед брадер азиз. лайкҳоро монед, дар канал подписатсия кунед, чизе ки доред рӯй кунед, реклама карда фурӯштам мегзорам бачаҳо азиз. Зинда ва салом.